шумо медонистед ки дар магазини Риафон рӯзои ҷумъа стекло чихол бесплатния ва пагоҳ бошад рӯзи саиди ҷумъа шумо метавонед магазини Риафон любой намуди телефона харидорӣ кунед ва соҳиби стеклои чихоли бесплатна шавед. А беғарз аз стеклои чихоли бесплатни бо шарикои зар дорем. Медонед шарикои зар якта телефон харидорӣ кардем стеклои чихол ва якта дигар подаркаи зар мешавад. Дар дари подаркҳо наушникҳои беспроводно ки 1500 рубл сар мешавад, соатҳо ва массажёр бисёр чӣ мондагием барои подарка ва 7 дона 8 дона ҳозир мондагар барои имина пагоҳ бо подаркҳоро пир карда дар дигар телефони смартфон мемонем. Ай 7500 рубл сар мешавад. ё ки телефони Itel 70 монем ё ки Realme Note 50. шумо вибр кунед ку ай ҳами ҳардаш кадомша дар падарка монем. Дета телефона дар падарка мемонем барои имина шумо. Шумо дар комментария нависед ку кадом телефона барои шумо имина обзор кунем ва ҳозир мо фикр кардем барои шумо телефонои буҷетнира ки 7500 рубл ва то 10000 барои шумо обзор карда мегзарем. 1 соат 2 соат пас уже обзори ҳамин видеорам дар лента мешавад. Метавонем бемалол гузашта телефонои буҷетнира тамошо кунем видеоша. Буфр телефона байни бошад телефони Tecno Neo Power 6. Аксияи бошад 4 рӯз дигар давом дора. Метавонед ҳадаҳа омада то рӯзи душанбера телефони телефон дар аксия. Телефони Tecno Neo Power 6 33 ватта турбо зарядка дорад ва 7000 мАч батарейка. метавонед ба ин телефон кам бозӣ кунӣ, ҳам 1 соат 2 соат мешавад. Ва дар дари коробкаш чихоли прозрачни, дарош пилёнка ва гуфта гузаштем 33 ватта турбо зарядка дорад. Медонед процессор чия? Mediatek Helio G99 Ultimate ва ба ин бемалол метавонед навигатор бозиам кунӣ мешавад. Ва нархи ё бошад 15500 рубл, 128 гаш, 256 гаш бошад 16500 рубл. ҳозир дар аксия нархаш ҳамин хела. Барои заказ номеро дар рӯи экран ва адреси мо метро Бутурская, выходи 4 торговый центр Зеленый.